салому дуруди бепоён ба кулли ҳамватанону ҳамдиёрони азиз. Умедворам ки хубу бардам бошед. Канали фикри шумо мисли ҳарвақта дар фикри шумо ҳастем, шумо низ дар фикри мо бошед. Бародари азиз, сароғоз дар аввали навор мегӯям, ҳамин наворро падилитса кунед. Шояд як хоҳар, як бародар ба ҷои кор таъмин мешавад, ин савобаш ба мо шумо мерасад. Килош 5 рубли. Бародари азиз, наворро дар аввал дида омадед ё баъди ин наворам то охир тамошо кунед, подробно мебинед чист. Килёнкая мақсад рост карда, хушрӯ карда, килош 5 рубли. Бародаро онҷа кор мекунанд, рӯзаш то 500 то 600 килои кардагӣ. Бародари азиз, 400 кило кардед 2000 шумо ба ҳаст. Бародари азиз, пулаш гарантия кати, ҷои кори мисол аз ҳавои хунук не, мисол таги барфу борон не. Барои ҳамин зимистон мана қариб омадасоз медонед ки шаҳри Екатеринбург, Урал, имрӯз агар ҳаво нағз бошад, така метавонад ки борон занад. Шумо метавонед онҷа аз 2500 то 3000 то 4000 кор кунед. Бародари азиз, агар 3-4 рӯз як ҳафта кор кардед, нормални кор кардед, метавонад ки аванс яд. А так метавонед официале ҳам кор доред. Бародари азиз, аз як моҳ 2 бор аванс, ойлик кор 100%. Бародари азиз, гарантияш кати. Номерои Димитрий дар зер навор мешавад. Кор мақсад ини рӯсо. Бародари азиз, дилпур 100%. ман одама Димитрий хуб мешиносам. Бародари азиз, Димитрия дар ватсапаш метавонед занг занед, метавонед дар номерош занг занед. худохоҳ ба ҷои кор таъмин шавед. Занакоям мешавад, бародарам мешавад. Семейни бошед бо хубтар, боқӣ дар амони алло бошед.